ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. раиси вилояти суғд муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода аз шаҳри босонияи Панҷакент дидан намуда бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хорамгардонӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ ва дигар масъалаҳо шинос гардид. раиси вилояти суғд муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳру деҳоти Панҷакент санаи 27 апрели соли равон сафари навбатии корӣ анҷом дод. раиси вилоят нахуст бо ҳамроҳии раиси шаҳри Панҷакент ва дигар шахсони масъул дар мавзеи дашти Қозӣ бо нашъу намои боғҳои нав бунёд, ҳолати таъмини оби полезӣ, истифодаи заминҳои бекорхобида, истифодаи ҳар як ваҷаб замин, ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ ва корҳои ободониву созандагӣ шинос гардида, вобаста ба ислоҳи як қатор камбудиҳо масъулинро вазифадор кард. Бо иштироки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар деҳаи рукнободи ҷамоати деҳоти Вору маркази саломатии мавриди истифода қарор дода шуд. раиси вилоят бо иншооти нав шинос гардида дар бораи сифатан беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолии деҳот дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. дар ҷараёни сафари кории раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо фаъолияти пойгоҳи обкашии дупула шинос гардида барои сари вақт анҷом додани корҳои таъмирӣ, таъмини хоҷагиҳои деҳқонӣ, инфиродӣ ва аҳолӣ бо оби полезӣ шахсони мутасаддиро вазифадор кард ва изҳор намуд ки ҳар як омили асосии фаровонҳосилӣ ба таъмини обҳои полезӣ алоқаманд мебошад. раиси вилоят аз ҷамоати деҳоти Косатарош низ дидан намуда ба ташкили боғҳои интенсивӣ, аз ҷумла татбиқи лоиҳаи фонди Оғохон ва маблағгузории Иттиҳоди Аврупо, фаъолияти пойгоҳи обкашии хунгарону бедак таваҷҷӯҳ зоҳир намуда аз масъулин қотеона талаб намуд ки дар масъалаи таъмини обҳои полезӣ, фаъолияти пойгоҳи обкашӣ ва истифодаи заминҳо ҷиддӣ муносибат намоянд. раиси вилояти суғд бо ҷараёни корҳои сохтмону ободонӣ дар корхонаи муштараки Зарафшон шинос гардид. ба раиси вилоят иттилоъ доданд ки аз тарафи корхона боғи фарҳангу фароғатӣ, хобгоҳ, гарбхонаи замонавӣ ва дигар иншоот бунёд мешавад. яке аз иншооти муҳим ки бахшида ба солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар корхона бунёд мегардад, коргоҳи коркардӣ мис мебошад. раиси вилояти суғд зимни мулоқоту суҳбат ва мутахассисони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дастур дод ки иншооти мазкур бояд дар муҳлати пешбинишуда бо насби хатҳои истеҳсолӣ муосир барои истифода омода гардида, ҷиҳати ташкили ҷойҳои нави корӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. раиси вилояти суғд зимни машварати корӣ бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент, роҳбарият ва мутахассисони корхонаи муштараки Зарафшон дар бораи истифодаи мақсаднок ва коркарди сарватҳои зеризаминӣ бо назардошти татбиқи ҳадафи чороми миллӣ, саноатикунонии босуръати кишвар, андешаву мулоҳизот ва дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳозирин шарҳу эзоҳ дод ва вазифаҳои ин корхонаи муҳими саноати кӯҳиро мушаххасу муайян намуд. мавриди зикр аст ки бо иштироки раиси вилояти суғд дар толори маҷлисгоҳи корхонаи муштараки Зарафшон маҷлиси фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор гардид ки зимни он гузориши раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар бораи рафти иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 1 апрели соли равон дар ҷаласаи васеи роҳбарият ва фаъолони вилоят баён карда буданд шунида шуд. дар маҷлиси фаъолон раиси вилоят аз масъулон, роҳбарияти раёсати кишоварзӣ, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон, раисони ҷомаатҳои деҳот ва дигар шахсони масъулро вобаста ба истифодаи самараноки обу замин, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла картошка, аз як замин гирифтани 2-3 ҳосил ва се намудани майдони гармхонаҳо, татбиқи лоиҳаҳо
рушди соҳаи саноат, дар мадди назар қарор додани фаъолияти соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, таъмини амнияти ҷомеа, пешгирии шомилшавӣ ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ, вусъати корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз мавриди пурсиши ҷиддӣ қарор дода, дар назди онҳо дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. дар ҷараёни сафари кории раиси вилояти суғд ба шаҳру деҳоти Панҷакент 3 нафар собиқадорон мавриди айёдат қарор гирифтанд. Раиси вилояти суғд бо фаъолияти заводи хишт дар ҷомаати деҳоти Халифа Ҳасан низ шинос гардида, барои зиёд намудани ин масолиҳи сохтмонӣ ки талабот хеле зиёд аст, супоришҳои мушаххас дод. дар мавзеи Хамиртеппа барои таъмини обкашӣ пойгоҳи обкашии замонавӣ бунёд мешавад, ки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз он дида намуда, барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарияти корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Панҷакент дастуру супоришҳои мушаххас дод. ба муносибати 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаи Деваштич бо иқдоми соҳибкор Зариф Ёрбоев меҳмонхона, хонаи пазироии меҳмонону сайёҳон сохта шуд, ки дар маросими ифтитоҳи он раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода иштирок намуд ва ба соҳибкор барои иқдоми нек ва саҳм гузоштан дар ободии шаҳр изҳори миннатдорӣ баён кард. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру деҳоти Панҷакент раиси вилояти суғд бо рафти сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-и деҳаи озодагони ҷомаати деҳоти Хурмӣ шинос гардида, барои бо сифати баланд, тарҳи зебо ва дар муддати муайяншуда сохта ба истифода додани бино ба роҳбарияти шаҳр, соҳаи сохтмон ва дигарон дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз нуқтаи ба парвариш омода намудан ва тақсими тухми пила бостид намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. афзун намудани истеҳсоли пила ҳамчун ашёи хоми қиматбаҳои саноати сабук дар рушди саноат, ки бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи чорумии стратегии ҳукумати мамлакат эълон шудааст. нақши калон дорад ва дар ин самт бо роҳнамоии раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар вилоят корҳои зиёде анҷом дода мешавад. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент низ барои рушди ин соҳа афзун намудани истеҳсоли пила тадбирҳои амалӣ меандешад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз нуқтаи ба парвариш омода намудан ва тақсими тухми пила боздид намуда ба масъулони соҳа ҷиҳати зиёд кардани истеҳсоли ин ашёи хоми саноатӣ, истифодаи босамари хӯроки кирмак ва 3 намудани майдони тӯтзор дастур дод. иттилоъ дода шуд, ки соли равон тибқи нақша 640 қутӣ тухми кирмак ба парвариш гузошта истеҳсоли 23 тонна маҳсулот пешбинӣ шудааст ва ҳама рӯза аз нуқтаи тақсимот тухмии он ба кирмакпарварон дастрас карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти ёрӣ сафари корӣ анҷом дода аз заминҳои кишт дар мавзеи дашти Қозӣ дида намуд. аз боғу тогзори навбунёди хоҷагиҳои ҷамоавӣ ва инфиродии деҳаи дашти Қозӣ, ки ба беш аз 100 гектар дар ду тарафи шоҳроҳи Панҷакент Душанбе доман паҳн кардааст. соли гузашта пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боздид намуда пойгоҳи нави обкашӣ ва фермаи чорводориро мавриди истифода қарор дода буданд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ борҳо аз ин мавзеъ дида намуда барои боз ҳам ободу зебо намудани он дуруст ба роҳ мондани парвариши дарахтон дастуру супоришҳо доданд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз ин мавзеъ дида намуда бо рафти нигоҳубини боғу тогзори навбунёд, кишти зироат, таъминоти он бо оби полезӣ шинос шуда бо сарварони кооперативҳои тиҷоратӣ ва хоҷагиҳои инфиродӣ, кишоварзон ҷиҳати риояи қоидаҳои агротехникӣ, барқарор намудани ниҳолҳои аз сармо осебдидаи боғу тогзор, истифодаи босамари замин суҳбат намуд.
дар идомаи сафари кори раиси шаҳр аз пойгоҳи обкашии дашти қозӣ ки дар соҳили дарёи зарафшон воқеъ аст сарбанди он боздид намуда ба роҳбарияти идораи беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи зарафшон барои дар муҳлати кӯтоҳтарин бо баланд шудани сатҳи оби дарё ба кор андохтани он дастур дод. дар фермаи чорводории соҳибкор Масрур Савриев ки 50 сар чорвои хушзод ба парвариш гузошта шудааст, қисми зиёди чорворо ба чарогоҳи тобистона бароварданд. ҳангоми сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳамчунин бо сокинони деҳа ки ба ҳашари тоза кардани ҷойбор баромада буданд суҳбат намуда бо рафти бунёди чойхона ва маркази савдо шинос гардид. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. сокини шаҳри Панҷакент Обид Маҳмудов дар нимарафони байналмилалӣ иштирок намуда ин навбат низ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов омода шудааст. бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 15 апрел соати 9 ниммарафони 13 байналмилалии Душанбе баргузор гардид. дар он аз ҳамаи бародаршаҳрҳои Душанбе давандагон ба ниммарафон даъват карда шуданд. бо мақсади дар сатҳи баланд доир намудани мусобиқаи мазкур қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба имзо расид. ниммарафони анъанавии байналмилалии Душанбе ба муносибати рӯзи пойтахт ки ҳамасола рӯзи шанбеи 3 моҳи апрел таҷлил мегардад гузаронида шуд. бояд зикр кард ки дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба варзишгароне ки дар ниммарафони байналмилалии Душанбе байни мардон ва бонувон ҷойҳои 1 то 6-ро ишғол мекунанд ҷоиза пулӣ аз 39200 сомонӣ то 16800 сомонӣ супорида шуд. боиси зикр аст ки дар ин мусобиқа сокини шаҳри Панҷакент Маҳмудов Обид бори панҷум ширкат намуд. Маҳмудов Обид дар синни 61 солагӣ дар байни 6 давлати хориҷӣ ва дар байни ҷавонони 21 сола ба масофаи 21 километру 97 метр сазовори ҷои даҳум гардид ва обрӯи шаҳри Панҷакентро дар ин мусобиқа боло бардошт. бори панҷум аст ки ман иштирок менамоям дар байни 6 давлат хориҷӣ ва байни ҷавонони 21 сола ба масофаи 21 километру 97 метр ҷои даҳумро гирифтам ва обрӯи Панҷакент ва обрӯи Тоҷикистонро баланд бардоштам. ман аз соҳибкорои шаҳри Панҷакент бисёр миннатдорам ки манро дастгирӣ карданд. Нурмаҳмад, Камолдин, Тоҷиддин, Раҷаб инҳо маро дастгирӣ намуданд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе ба ифтихори рӯзи пойтахт пас аз анҷоми ниммарафони Душанбе инчунин дар мусобиқаҳои варзишӣ барномаҳои фарҳангиву оммавӣ ва озмунҳои дигар баргузор гардид. ҷумъа Бойсангинов бошад аз иштироки Маҳмудов Обид дар ин мусобиқа ва дастгирии соҳибкорон чунин гуфт. соҳибкор Камолиддин негуфт Нурмаҳмад Абдуллоҷон соҳибкор Раҷаббой соҳибкор Тоҷиддин соҳибкор бо ташаббуси ҳамино бо дастгирии ҳамино як миқдор маблағ ҷудо кардан ҳамин мардак пойтахт ва рафта иштирок карда омад. ин яъне обрӯи шаҳри Панҷакенти бостонӣ мебошад. мо бояд ин гуна одама дастгирӣ кунем. ман муроҷиат карда баробарои шаҳр ба раиси кумитати варзиши шаҳр мегӯям ки ин хел одамоя ҳамавақт як кӯмак расонда дастгирӣ карда ки то ин ки онҳо рафта бо сари баланд дар ҳамин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунанд. ҷавононро муроҷиат карда мегӯям ки ҷавонон бояд аз ин иштироки Маҳмудҷон Обиев хулоса бароварда ҳамавақт варзиш машғул шуда истанд. ин Маҳмудҷон Обидов дар байни ҳамин давлатҳои хориҷа иштирок карда худаша нишон дод ки Тоҷикистони азизи мо яъне сол аз сол рӯз аз рӯз дар Тоҷикистон соҳаи варзиш тараққӣ карда истодааст. ҳамасола санаи 15 апрел рӯзи пойтахт таҷлил мегардад ва дар он мусобиқаҳои гуногун роҳандозӣ мегардад. Маҳмудов Обид аз ҳама сокинони шаҳри Панҷакент хоҳиш мекунад то дар солҳои минбаъда дар чунин озмуну дар чунин мусобиқаҳо иштирок намудаву бо гирифтани ҷойҳои намоён номи шаҳри Панҷакентро баланд бардоранд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов.
тамошобинони гиромӣ дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ хушу бо фароғатро хоҳонем. Хайр.